Ассалому алайкум, апои ман. Хуш омадед ба канали Синошоп. Апои ман, лайк, подписка фаромӯш накунед. Апои ман, акцияи грандиозный то мегӯм, на марамат кунед. На ё маташ пахтагиакай гарини ба фасон хушу 140 сомон акция шудага. Чӣ хушу акан чор намуд свет дора. На хел свет шастай ба сиё шастай. На. Сиё шастай ба на розовяка ба на кабутак шапои ман. Амиё 140 сомонӣ шудагиам без размера, размера дора стандартан, апои ман. Гарини хушу на иҷа шабине на оспеосинакай. Беосинакай бо набош хеле чӣ дорам. Гарини бада. Успеканайсан тигмош ҳамаш ҳуй мешава. Тигмош ҳамаш ҳуй мешава. Хоса ба ҷуда бо чанд намуд борои дига ҳам ҳастай. Ё 180 сомонӣ, не ё ҳамаш ино тройка, ино тройка 180 сомон. Хоса скриншот кунем, партоем, доставка любой ҷудо дорем. Не ям двойкам ё гарини бадхушвай не ям ҳастай. Баъз аз маташ белмандоа ё набош на хеле чизак дора, ишам хушвака. Қати рементош на хеле беримене қати рементош на ҳамаш. Не хелеошам ҳастай бо амура бо нетари ине ки ишам кам ояд, се донаш мондага, успеть кунен, ёшам ҳаста, ишам ҳаста 40 сом мешава. Нами свет дораи. Аха бо хел хоса чизи маъқултон шава, апаҷон, бо нависен. Хоса ина ҳарамат кунен. Ама нигоҳ кунен, хеле чиҳом ҳастай. Киртои паплинаки қати поча доштан ку 120 сомонан ки япима 120 сомонан, на успеть кунем. Доставка дорем тамоми ҷо. Қати почошна. Набинем чанд ам дош ҳастай. Ҳамаш қати почошна. На нависен. Душам ҳастай. Ба хайр ду намуд мондагиам. Ҳамаш қати почошна. Қадушона нами айзону то зона қати почоша. Яхеш айзону поён меса. Ба не хенам дошам ҳастай. Нам қати почошнан маташон гарин бад фасони хушван. 150 сми. Размерош то 60 ҳастай. Почош қати. Марамат кунем. Чӣ хушван. Бо но ина бегирем он доша копима ё то 62 ҳастай размеро. Ма тигровиёшон ҳастай. Ина марамат кунем.